норасоии доимии пул, фақат дар бораи пул фикр мекунӣ. Намераса пул дар коре, абаро дар коре, абаро дар коре. Як чиза дар сартон бимонед. Агар ки шумо дар асри 21, дар соли 25 бе сум тиҷората карда натонед, илтимос мекунам ба сум накунед. илтимос мекунам ба сум накунед, барое ки 90% ҳолатда шумо суми доштагитона гум мекунед. 90%. даже агар пул дошта бошед, ман чӣ мегӯм? Одам пеши ман мебияд, мегӯяд ки ман $50,000 дорам, $100,000 дорам, чӣ кор кунам? Бирая мошини зур бихар, бирая хона бихар, ёки бира сумота дар ягон ҷо захира кун, ёки сармоя кун, ягон котлованда бира хона бихар, баъд фикр кун ки ту ҳамун сума надорӣ. Амхе мешид ки ту ҳамун сума намедоштӣ. Надоштани пул тура ман мекард ки ту тиҷорат накунӣ. Ман мегуфт не охи намедоштӣ, ман мекардам. Ва ман гуфтам тамом, хай ба ҷо кун, фикр кун ки надорӣ, бикун. Ба ҷо кун, ҳамин сума бикун бе сум.